салом занҳо, хоҳарон, дӯстон, яъне мардҳое, ки моро тамошо мекунанд. Дар навори имрӯза оиди ягон хел бемории занона ва ё бемориҳои узвҳои даруна бо шумо суҳбат намеронем. Дар навори имрӯза оиди гормонҳои муҳими мардона, яъне гормонҳое, ки ба организми мард хело зарур ҳастанд ва вазифаи хеле муҳимро дар организми мард иҷро мекунанд, мехоҳам ба шумо маълумот диҳам. Фикр мекунам, ки ҳар як мард низ бояд, ки оиди гормонҳои муҳиме, ки дар организмаш вуҷуд дорад, маълумоте дошта бошад. ба ғайр аз гормонҳои умумие, ки ҳаст дар организми инсон вуҷуд дорад, гормонҳое, ки ҳам дар занҳо ҳаст, ҳам дар мардҳо ҳаст, инчунин гормонҳое ҳаст, ки ҷудо мешаванд маҳз гормонҳои алоҳидаи занона ва мардона. Чунин гормонҳо бисёртар заруранд, ки кори узвҳои занона ва мардонаро беҳтар кунанд, яъне кӯмак мекунанд, ки узвҳои занона ва мардона нағз инкишоф ёбанд. оиди гормонҳои умумӣ ва гормонҳои муҳими занона мо навор тайёр кардагӣ ҳастем. Пештара наворҳои мо аст, ссилкашро дар зери ҳамин видео мегузорам, даромада бинед. имрӯз бошад маҳз ҳамон гормонҳои муҳими мардона ва вазифаи асосии онро дида мебароем. инкишоф ва ҳосилшавии гормонҳои муҳими мардона ин низ як процесси хеле мушкил мебошад ва аллакай ташкил ёфтани чунин гормонҳо ҳангоми вақте ки тифл дар батни модараш аст, аллакай пайдоишашон сар мешавад ва ҳангоми ба балоғатрасӣ, яъне дар синни 12-13 солагӣ сар карда, консентратсияи ҳамаи гормонҳои мардона зиёд мешавад ва қариб то 40-50 солагӣ консентратсияи гормонҳо дар организми мард муқаррарӣ меистад. Аз 40-50 сола сар карда консентратсияи гормонҳо пасттар мешавад. дар синни 60-70 солагӣ аллакай бениҳоят кам мешавад консентратсияи гормонҳо дар организми мард. гормонҳои мардонаро андрогене меноманд. андрогени аз ҳама муҳим, яъне гормони аз ҳама муҳим дар организми мард ин тестостерон мебошад. дар давраи ба балоғатрасӣ, яъне дар синни 13-14 солагӣ, вақте ки консентратсияи ҳамин гормон дар организми мард баланд мешавад, дар ҳамон маврид чӣ дида мешавад? ҳама хислатҳои мардонагӣ, яъне ғафс шудани овоз, пайдо шудани мушакҳо, пайдо шудани мӯйҳо дар бадан, баромадани риш, баромадани бурудҳо дида мешавад. вақте ки тестостерон дар организми мард муқаррарӣ низ ҳаст, ҳиссиёти шабонии мард низ дар ҷояш ҳаст, яъне паст нест, ҳолати сперматозоидҳо низ беҳтар аст. вақте ки тестостерон дар организми мард кам аст, баръакси ҳамаи ҳамин нишонаҳо дида мешавад ва паст шудани ҳолати шабонии мард дида мешавад. вақте ки як оила зиёда аз 1 сол зиндагонӣ мекунанд ва дар онҳо фарзанд намешавад, ба мард тавсия медиҳанд, ки аввал спермограмма супоранд ва баъд аз он кори гормонҳои худро бинанд, чунки кам будани тестостерон дар организм инчунин ба ҳолати сперматозоидҳо таъсири худро мерасонад, качество, сифати ҳамон сперматозоидҳоро бад мекунад, инкишоф ёфтанашонро низ сусттар мекунад. ба ғайр аз ин, намудҳои дигари тестостерон низ дар организми мард вуҷуд дорад. ин дигидротестостерон ва андростендион, ки барои беҳтар кардани кори тестостерон дар организми мард кӯмаки зиёд мерасонанд. гормони муҳими дигар ин фолликулостимулирующий гормон ва лютинизирующий гормон. чӣ хеле ки аллакай шумо медонед, чунин гормонҳо дар организми зан низ вуҷуд доранд. дар организми мард низ хеле гормонҳои муҳим мебошад ва барои беҳтар кардани кори сперматозоидҳо, ҳосил шудани сперматозоидҳо кӯмаки бениҳоят ҷиддиро мерасонанд. гормони чорум ин пролактин. пролактин низ дар организми зан вуҷуд дорад ва дар организми мард низ вуҷуд дорад. вақте ки дар организми мард пролактин баланд мешавад, дар мард калон шудани ғадудҳои ширӣ дида мешавад, паст шудани ҳолати шафонӣ дида мешавад, суст шудани ҳаракати сперматозоидҳо, безурётӣ, яъне бесплодия дида мешавад. барои ҳамин, ҳангоме ки дар мард паст шудани ҳолати шафонӣ, бисёр асабоният шудан, бисёр монда шудан, яъне бефара шудан дида шавад, безурётӣ, яъне фарзанддор нашудан, аз ҳад зиёд хароб будан дида шавад, ба мардҳо тавсия дода мешаванд, ки маҳз гормонҳои мардонагии худро санҷанд, чунки ҳамаи ҳамин ҳолатҳо метавонад аз он шаҳодат диҳад, ки дар организми мард ягон гормонаш кораш нодуруст аст ё ин ки дар сатҳи паст қарор дорад. дар ин ҷо як чизи дигарро мехоҳам қайд кунам. аз рӯи маълумотҳои охира, яъне по последним данным, сатҳи баланди гормонҳои мардона маҳз дар тирамоҳ рост мегирад. агар дар занҳо дар баҳор гормонҳояшон бениҳоят консентратсияшон дар организмашон баланд бошад, дар мардҳо бошад дар тирамоҳ сатҳи гормонҳояшон метавонад ки баланд бошад, хусусан пагоҳи рӯзӣ, яъне саҳар барвақт консентратсияи гормонҳо дар организми мард нисбат ба бегоҳи рӯзӣ баландтар аст. баъд аз оне ки дар шумо муайян карданд, ки шумо бояд ки гормонҳои худро бисанҷед ва донед, ки дар кадом ҳолат аст, ташхисҳоро чӣ гуна гузоштан мумкин аст. ҳама намуди ташхисҳо, яъне анализҳо, хусусан гормонҳо бо шиками гурусна санҷида мешавад. хубтараш мешавад, ки пеш аз ташхис гузоштан, яъне 2 рӯз ё ин ки 3 рӯз пеш аз ташхис гузоштан, шумо бояд ки алоқаи ҷинсӣ накунед.
то ки сатҳи дурусти гормонҳоро дар организми худ муайян кунед. агар рафту ба шумо муайян карда бошанд ки сатҳи гормонҳои шумо дар организматон паст аст, табобаташ бошад чӣ гуна аст? ҳама намуд чунин ҳолатҳоро духтур андролог, уролог ба назар мегирад ва онҳоро табобат мекунад. табобаташ бошад дуру дароз аст. ба ғайр аз дорувориҳо, боз такрор мекунам ки шумо метавонед ки бо тарзи ҳаёти солим, истифодаи меваю сабзавот ва ҳама гуна маҳсулотҳое ки ба кори гормонҳои шумо фоида дорад, бо ҳамон кори гормонҳои худро низ дуруст кунед. бо варзиш машғул шавед. хӯрокҳое ки ба организми шумо зарар мерасонад, онҳоро истифода набаред. бо ин роҳ низ шумо метавонед ки ҳолати гормонҳои худро беҳтар кунед. дӯстони азиз, аз сабабе ки гормонҳо ин мавзӯи хеле дароз ва мушкил мебошад ва оиди гормонҳои мардона агар пурратар ба шумо мефаҳмондам тарзи ҳосил шудаашон, дар куҷо ҳосил шуданашон хеле вақти зиёдро талаб мекард ва навор низ хеле дароз муддат мешуд. аз ҳамин сабаб ман кӯшиш кардам ки ба шумо кӯтоҳакак пурра оиди гормонҳои муҳим маълумот бидиҳам. агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед, саломат бошед.